сироятёбии ҳавое ки мо чӣ дар дохили хона ва чӣ дар берун нафас мекашем ба ҳама гуна моддаҳои кимиёвӣ, физикӣ ё биологикӣ дар натиҷа боиси тағйирёбии хосиятҳои табиии атмосфера мегардад, ифлосшавии ҳаво номида мешавад. ифлосшавии ҳаво ба саломатии инсон, бехатарии озуқаворӣ ва рушди иқтисодиёт таъсири манфӣ расонда ба тағйирёбии иқлим мусоидат менамояд. тибқи маълумоти ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ, ҳар сол дар дунё тақрибан 7 миллион нафар одамон аз ифлоси ҳаво ба марги барвақтӣ аз дунё мегузаранд. шумораи одамоне ки вобаста ба ифлоси ҳаво аз дунё мегузаранд, 40% онҳо ба бемориҳои ишемияи дил, 40% ба бемории фалаҷ, 11% ба бемории шуш, 6% ба бемории саратони шуш ва 3% ба бемории шадиди сирояти роҳҳои нафас дар кӯдакон гирифтор шуданд. асосан ифлосшавии ҳавои атмосферӣ дар умум аз ҳисоби нақлиётҳо, кишоварзӣ, саноат ва дигар манбаъҳо ки мутобиқати талаботи экологӣ нестанд ба вуҷуд меояд. нигоҳ ва беҳтар кардани сифати ҳаво яке аз чораҳои расидан ба адолати тандурустӣ мусоидат мекунад. бинобар ин мо ҳама яктану якҷон шуда ба ифлосшавии ҳаво роҳ надиҳем. видеоролики мазкур бо ҳамкории ташкилоти ҷамъиятии гурӯҳи ҷавонон оид ба ҳифзи муҳити атроф ва раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд ва бо дастгирии сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон таҳия шудааст. масъулияту муҳтавои он бар зиммаи ташкилоти ҷамъиятии гурӯҳи ҷавонон оид ба ҳифзи муҳити атроф вогузор шуда, мавқеи Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро инъикос намекунад.